салому алайкум дӯстони азиз. имрӯз камтар барномамона дигаргун кардем, яъне ки мақсад имрӯз 3 декабр рӯзи чоршанбе. хуб дӯстон, $100 баробар шид ба 923 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар шид ба 1070 сомонӣ. бародаро, лайк абумон, подписация кид, дастҳои ту дард намекунад. албат ба як лайк мондан. ана ма имрӯз аз шумо мепурсам ки 1000 рубл чанд сомонӣ тоҷикӣ шид. барое ки доима маълумот медодум, шумо комментарияҳои қабеҳ мекардаед. хуб, ака имрӯз вазифаи шумоае ки бояд бигӯед ки 1000 рубл чанд сомонӣ аст, то ки ма бифаҳмам, шумо не. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор.